агар видеоҳои гузаштаро тамошо карда бошед, шумо медонед ки ман ҳамроҳи рафиқонам ба вилояти Хатлон барои якчанд рӯза сафар намудем. оиди ин сайёҳат ҳам якчанд видео дар канал мавҷуд аст, ки шумо метавонед дохил шуда бинед ки мо ба куҷоҳо рафтем ва чиҳоро ба навор гирифтем. инҷо бошад сайёҳати мо ба анҷом расид ва дар бораи ин сайёҳат ин охирон видео аст. дар ин видео мо лаҳзаҳои ҷолиб ва манзараҳои зебои нотакрорро ҷамъ намудем, яъне дар давоми сайёҳат чанд қадар наворҳое ки гирифта шуда буд, аз дохили онҳо кадрҳои ҷолиб ва беҳтарину зебояшро мо ҷамъоварӣ намудем дар ин видео. ба канал Обуна шавед, видеоро ба дӯстонатон фиристед ва агар писанд ояд лайк гузоштанро фаромӯш накунеду фикрҳоятонро дар комментария нависед. ба шумо тамошои бо фароғатро орзумандам.
мақсад доштем наёфтем.